ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавем дӯстон, лайк монем ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, бозори Балх ориентир аст дӯстон, Навобод, кӯчаи Панҷшер 9 дӯстон. Анамин тараф то раҳи Калон ягон 100 метр роҳ аст дӯстон, 50-100 метр роҳ ростаки меоем дӯстон. Трансформатор мешавад. Аз трансформатор якум хона аз тарафи дасти чап рӯ парои мағоза дӯстон. дар ин ҷо мактаб, масҷид, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад дӯстон то ана ҳамон деволи пеши дарвоза дӯстон. 14 сотиқ замин, 14 сотиқ замин, 8 дар хона, 280 квадрат. ҳозир дар омада поли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. ин ҷо дӯстон латок ҷубори об аст. дар ин ҷо метавонед ки ягон хонаи дигар кунед, кушод плашадкай. аз ин тараф ҳам мешавад ки мағоза кардан аз тарафи раҳ. дар ин ҷо бошад як веранда дӯстон, сари роҳ да як меҳмонхона. хоб ростак мерем дар ана ин биное ки мебинем дӯстон, 3 дар хона аст. як дар хона зал нишон додем, 2 хонаи дигар аз дараш аз ин тараф дӯстон. якум хона сари роҳ на дӯстон, триза аз бари ҳавлӣ дорад аз тарафи боғ. дуюмги хона аз ин бар аст дӯстон. чизи чораша холӣ мекунанд, бе чизи чораш фурӯхта мешавад. кабина душевой дорад. обсвет постоянно доимӣ аст дӯстон. септик, инҷо бошад чайлоби ангур аст дӯстон ва як боғи калоне ки мебинем дӯстон, дарахтҳои мевадиҳанда, себ, шафтолу, ҳар гуна мева аст дӯстон, ҳар гуна мева дар ин боғ ҳаст. дар ин ҷо бошад ин биное ки мебинем дӯстон, 4 дархона аст, 2 дархона аз ин дар, 2 дархона дар он дар. ба навор намегирем, чизи чора мондагиам. ин ҷо бошад кухни летни аст дӯстон. кухни зимнаш дар он тараф. ин даре ки мебинем дӯстон як хона аст. аз ин ҷо ба навор мегирем, аз тарафи кухни медуроем. дар ин ҷо бошад аз ин тараф ванна аст дӯстон. ин ҷо кухни зимнӣ. аз ин тараф бошад як хонаи дигар барои нишаст. хонаи зимнӣ бигем. ин ҷо бошад ҷои дедонхона, аловхона аст дӯстон. ин ҷо бошад як ваннаи русский банявори аст дӯстон, аловӣ. аз ин бар бошад ҳоҷатхона. ростаки меравем дӯстон, ҷои ҳезумхона кардагиан аз ин тараф. ин биное ки мебинем, аз деволи ки мебинем
полни ҷои ҳезмхона дӯстон. Дар инҷа ҷои ягон гусола гӯспанд дӯстон. Ана боғе ки аз тарафи дасти рост мебинем дӯстон. Аз он барбанаҳоро мегирем. бисёр ҳам дарахтҳои мевадиҳанда бисёр дорад. Анҷир, ангур, шаҳтут, мақсад ҳар намуд дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст дӯстон. себ, анор, хурмо. замини ҳамвор аст. заминаш як бочкаи оби дига запас дорад дӯстон. дар ин ҷо хуб дӯстон, ҳавли бручатка анам биное ки мебинем. Биное ки мақсад метонем ки нафароне ки мегирад. Дар он ҷо гуфтем ки як ҷои мағоза мекунем. Аз тарафи роҳ метонем ки мағоза кунем, дарбича кунем. Он тараф мақсад мағоза аз тарафи роҳ шавад дӯстон. биное ки мехарем мақсад метонем ки сунос кунем. як бинои дигар дар ин ҷо плашадкаи калон аст дӯстон. заминаш ҳамвор аст. як боргар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки бозори балх. ориентир аст дӯстон. навобод кӯчаи панҷшер 9, 14 сотиқ замин, 8 дар хона, 280 квадрат. нархи ин хона дӯстон $97,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баро монда мешавад. номерҳо барои тамос 987 44 07 03. дар ана ҳамин номер ватсап ҳам ҳаст дӯстон. нафароне ки чизеро нафаҳмиден, ягон савол дошта бошен, номерҳои соҳибмулкам мондагием дӯстон. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. хуб, худо нигаҳбонатон. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои мо поён 915 61 53 53 занг занед дӯстон. ватсап ҳам ҳаст, муроҷиат намоед, барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон дӯстон, то навори дигар.